дар шаҳри Панҷакент бинои нави беморхонаи марказӣ дар хиёбони Рӯдаки мавриди истифода қарор мегирад. Ин бино дар дохили беморхонаи шаҳрии шаҳри Панҷакент сохта шудааст. Он аз 4 ошёна ва тахтхона иборат буда, беш аз 200 катро фаро мегирад. Аз рӯи маълумоти сардухтури беморхонаи марказӣ, бино 6 шӯъбаро дар бар мегирад ва чанде аз мутахассисони соҳаи тиб бо ҷои кори доимӣ таъмин хоҳанд шуд. шӯъбаҳои физиотерапевтӣ, шӯъбаи кардиологӣ, шӯъбаи амрози даруна, шӯъбаи эндокринологӣ, шӯъбаи гастроэнтерологӣ ҷойгир карда мешавад. бинои нав ин шароити мусоид барои кормандони соҳаи тандурустӣ ки бениҳоят шароити мусоид сохта истоданд барои осон кардани кори табибон, барои тамоми шароита овардан барои кори табибон ки меҳнати софдилона кунанд, сифати хизматрасонаашонро баланд кунанд. ҳамчунин шароити беҳтарин, шароити ҳозиразамон барои тавбаботи худи беморон муфид мебошад. бинои мазкур ба таври замонавӣ бунёд гардида бо дастгоҳҳои муосири тиббӣ муҷаҳҳаз мешавад. дастгоҳҳои замонавӣ ба ин беморхона аз Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мизу курсиҳо бошад аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дастрас карда мешавад. сардухтури беморхонаи марказӣ иттилоъ медиҳад ки бинои мазкур барои бо сифати баланд хизмат расонидан ба беморон ва фароҳам овардани шароити мусоид ба онҳо нигаронда шудааст. дар шӯъбаҳо кабинаҳои нав ва ҳуҷраҳои диагностикӣ кушода мешавад ки дар ин ҷо қариб то 40 нафар корманд зиёд шуданаш мумкин, бо ҷои корӣ таъмин шуданаш мумкин. дар ин ҷо рентгени рақамӣ, дастгоҳҳои ЭКГ, дастгоҳҳои УЗИ, дастгоҳҳои нафаси сунъӣ, дастгоҳи мизоҳи ҷарроҳӣ ва чароғатҳои ҷарроҳӣ ки барои беҳтар кардани шароити кории табибон ва барои беҳтар намудани тавобати беморон муфид мебошад. корҳои сохтмонии бино шурӯъ аз моҳи марти соли 2019 оғоз гардида то ба имрӯз наздик 90% корҳо ба анҷом расонда шудааст. танҳо корҳои ободонӣ ва сафолакпӯш шудани атрофи бинои беморхона боқӣ мондаасту халос. мутахассисон дар ин мавзеъ дар ду баст кору фаъолият доранд. эҳтимол меравад бинои беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент дар рӯзҳои таҷлили ҷашни истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баҳрабардорӣ қарор бигирад. то имрӯз 90% корҳои сохтмонӣ ба итмом расида, дар айни ҳол корҳои рангубор давом дода истодааст. ҳозир дар сохтмони бино 160 нафар коргар кор карда истодааст. ҳама устоҳои таҳҷоӣ буда, онҳо бо 3 вақт таом таъмин мебошанд ва бо одамоне ки ба хонаҳошон мераванд бо мошин бегоҳ ва саҳар бурда оварда мешавад. масоҳати умумии бинои беморхонаи марказии шаҳри Панҷакент 937 метри мураббаъро ташкил медиҳад. бинои кӯҳнаи беморхона ҳолати садамавӣ дорад. он 55 сол пеш замони шӯравӣ соли 1965 сохта шуда то имрӯз ба аҳолӣ хизмат расонда истода буд. бинои нави бемористони замонавӣ барои сокинони ин шаҳри бостонӣ айни матлаб мебошад. чиҳели ки мебинед дар ақиб бинои беморхонаи чорэтаҷаи марказӣ нав ки барои 200 кас сохта шуда истодааст, зиёда 80% корҳо иҷро гардида мебошад. дар ҷои истодагӣ ман таъмири беморхонаи пештараро мебошад ки инам 90% корҳо иҷро шуда истодааст. дар ин ҷо якчанд ташкилотҳои сохтмон кор мекунанд. шаҳри Панҷакент беш аз 300 000 аҳолӣ дорад. мардум дар 18 маҳаллаву 14 ҷамоат зиндагӣ мекунанд. барои онҳо 22 беморхона бо табибонаш хизмат мерасонанд. қисмати бештари он беморхонаҳои минтақавӣ мебошад. гузориши Мафнӯшкур ва Наимҷон Ойбуф барои барномаи иттилоотии хабар.